Салом алейкум дӯстон, паплинои пиёдаи бори наомадаги я сивяк ранги бори наомадаги тамошо кунед. Бо диққат тамошо кунед. номерои ватсап меонем дар таги видео. Нархаш 100 сом, нархи оптоиш аз се либос боло доставка мекунем дӯстон. бенигнеша 100 сом мефурӯшам. чутора 100 сом сандори серсанга тамошо кунед дӯстон. бо касе дар суратҳои тоқаш дар кора дар ватсап нависем ки дар инстаграм суратҳои тоқаша рӯйтон мекунем дӯстон. тамошо кунем бо диққат. лайк подписатсияро фаромӯш накунед дӯстон. Эҷтимоӣ як лайк мера барои дастгирии канал дӯстон. тамошо кунем. бо касе дар паплинои туркӣ дар кора, ипеки туркӣ дар кора, ипеки хитои паплинои доинг италианка касе дар кора тамошо кунед. лентама тамошо кунед ки профил дарони тамошо кунед. суратҳошро аст видеошро аст ки ватсап дар нависед рангошон рӯй мекунам. тамошо кунед дӯстон. ҳамаш бори наве. ҳамин рӯз бора қабул кардагим дӯстон. бо диққат тамошо кунед. сангошон сангои сваровски тоза. инаи бораи ӯ ҳафтаина 3-4 рӯз пеш қабул кардагим. айёрам камаш мондаги. инам либосшон 100 сомона. агар ай 5 либос боло гиред 90 сомона мешаванд. ямиёра бенигинаша 100 сом, 110 сом, 80-90 сом фурӯхтеса. нархи оптои